Ассалому алейкум тамошобинини азиз, созен нағзен саломатиё хубай духтарако ма як нуқтаи савдора шумо дози тавсия метиём. Тоза бори турецкия ира туркохчум кушодагиан ҷада ҳамаш фирмаи беҳтарин качествои нағз марҳамат духтарако ҳозир киртои идона каседа дар кора биёен дона оптум як нарх додестиян беҳад нархҳои хубай турецкира медонед ки чӣ хел сифаташон нағзан ина аллакай идомадестай аз ҳозира биёен духтаро қимат нашида азанам киртои кӯдакона харидорӣ кунен иҷада ҳам бачагӣ ҳастай ҳам духтарона ма шумода нишон метиҳем шумо дар инҷа аз 50 сомон сар карда либос пайдо мекунен қиматон чандсмай аз ҳама қиматаш бошад 200 сомонай марҳамат ира бинен хушругӣ киртора бинен размеро ҳастай аз замин 1 сола сар карда то чанд солара дорен то 7 солара иҷада шумо киртача пайдо мекунен мана бинен духтаро моделои беҳтарин сифатҳои беҳтарин нарх духтаро то 14 сола даям доштиян размер духтаро ин набор аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор 8 дарвоза подвал мана 8 дарвоза подвал ки ворид гаштен духтарако мана бинен анами 8 дарвоза тарафи Тиллобозор подвал шай рост биёен дуюм қатор мана инаи магазини якумш не дуюмш духтаро ҳамаи ҳамино борои турецкиян моли хичонай мана беҳтарин киртачаҳо доранд нархҳои аҷоиб арзон чӣ тавре гуфтам ҳам дона ҳам оптума як нарх додестиян нархҳои дастрас ана баъдан ина киртачаҳоро нишон метам ана ино 100 сомон хушругиша бинен охи духтаро мана 100 сомон ҳамаи расветкаҳо ҳастай доставка дорен хоҳарҷон доставка доранд ина рақамошон мондагиам рақамошона шумо метавонед нависеншона шумо да доставка мекунед хушругиша бинед ино ҳамаша 100 сомон ина кадо меша ки мегирен духтарако 100 сомон мана нархҳои оптума ҳозирам донадаям додестиян ана қисми либосҳои бачагона бисёр вақт мепурсанд ки шумо бачагӣ навор намегирен ина духтаро бачагирам мувофиқи хоҳиши шумо пешниҳод мекунем двойкошон аз 50 сомон сар мешад мана бинен чӣ хел двойкои хушрӯе ҷам бачагиам духтари ҳамино ҳамаш 50 сомония ҳамҷа кадо меша ки мегирен духтаро качествои беҳад нағз 50 сомон мана инчунин и тарафа бинен ка хушрӯане иё чанд сомая ҳами тараф ҳамаш инами тараф бинен духтарако 50 сомон мана бачагира то чанда размер дорен бачагиам то 5 сола иноям 50 сомон ино бо 10 сомон қимат ино 60 сомон будааст хулоса духтарако ира бинен охи қа хушрӯва ино двойкои фасон беҳад фасон марҳамат духтарако инаи чандай хоҳарҷон 80 сомон мана 80 сомон ана баъд бо пиҷак дорам пиҷакотун чандан 300 сомон пиҷакои фасон хушрӯ ира бинен қа хушрӯван 300 сомон иношам 300 сомон инаеш 250 ана ин амудо 250 сомон мана тройка мана қисми боло чи 250 сомони хушругиша бинен охи духтаро пушаймон намешавед ҳатман биёен як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тиллобозор 8 дарвоза подвал рияди дуюм мана аз ами қатори дуюм медароед анами нуқтаи савдора пайдо мекунен духтаро беҳтарин вариантора ҳозир пешниҳод кардагиян иноша бинен киртора аллакай омада пешаи ид харидорӣ кунен духтаро ки бозор даим одам бисёр мешава кӯдакоро оварда наметонен прямой доставка фирмаи дундалар будай духтаро мана касоне ки гирифтагиян медонанд ки и чи брендай чи качества дора мана бинен 14 сола кадом модел дорен ҳамин модело 14 сола одам мешава мана духтарако беҳтарин нарх то 200 сомона шумо метавонед аз анами киртои фасон харидорӣ кунен ана аҷоибот баъдан духтаро анамин нуқтаи савдо боз яктай дига
магазин дорад. Мана дар бари амино малюткош астай. Бинен чихе хушрӯ. Инам ами фирмаи дундалар тоза турки. این نقطه سوداشون دخترها بازار کاروان طرف تیلابازار 8 دروازه 3 قطار پدوال 3 قطار من 50 سومونی شیدگن اینا دیدین 50 سومون بهترین کچست و این طرف چی؟ این طرف پیچورکو اپجان پیچورکو چند سومون؟ 170 من پیچورکوشون 70 سوم 100 سوم بهترین نرخ پیشنهاد کردگین مرحمت همش با نرخ‌های اپتاوی میتونین که خریداری کنین بهترین نرخ. من ایوشا بینین با ای چند سمن؟ اینو 80 من این مدلو 80 سومونی مدلوی خوش رو